Ассалому алайкум. Мавзӯи имрӯзаи мо химияи органикӣ, пайвастагии органикии оксигендорро оғоз менамоем. Ин қисми дуюм ёки боби дуюми химияи органикӣ аст. Мо то инҷониб гузаштаем мавзӯи карбогидрогенҳо, яъне қисмати якуми химияро мо ҷамъбаст кардем. Мегзарем ба қисмати дуюми химия, яъне пайвастагии органикии оксигендор. Шурӯъ менамоем аз фенолҳо. Пеш аз он ки фенолҳоро фаҳмем, мо бояд аввал бидонем ки пайвастагии органикии оксигендор кадомҳо мебошанд. Пайвастагии органикӣ ки аз атомҳои карбон, гидроген ва оксиген иборатанд, номида мешаванд пайвастагии органикии оксигендор. Таснифи пайвастагии органикии оксигендор чунин аст: якум фенолҳо ва спиртҳо, алдегиду кетонҳо, кислотаи органикӣ, эфирҳои мураккаб, чарбҳо ва собун ва ангиштобҳо. Инҳо мансубанд ёки дохил мешаванд ба пайвастагии органикии оксигендор. Ва шурӯъ менамоем аз фенолҳо. яъне фенолҳо ё фенол гуфта чиро меноманд? Фенолҳо пайвастагии органикии оксигендоре мебошанд ки гидрооксогурӯҳ ба атоми карбони ҳалқаи бензол пайваст шудааст. Як ё якчанд гидрооксогурӯҳ агар ба як ё якчанд атоми гидрогени ҳалқаи бензолро иваз кунад, он номида мешавад фенол. Фенолҳо чунин тасниф карда мешаванд: фенолҳои як атома, фенолҳои ду атома, фенолҳои се атома. Барои чӣ? Барои он ки аз рӯи шумораи OH гурӯҳ, вобаста ба шумораи OH гурӯҳ мо ҷудо мекунем ба чунин гурӯҳҳо, яъне фенолҳои як атома, ду атома, се атома. Яъне агар ки ба ҳалқаи бензол якто OH гурӯҳ пайваст бошад, пас ин номида мешавад феноли як атома. Агар ки дуто OH гурӯҳ бошад, феноли ду атома, ва сето бошад, феноли се атома номида мешавад. Сар мекунем аз фенолҳои як атома, яъне намояндаҳошон кадомҳо ҳастанд? Худи фенол, яъне ки намояндаи оддитарини онҳо чи аст? Фенол астай. Формулаи молекулавиаш чунин астай: C6H5OH. яъне ки якто мо бояд барои фенолро нависам, аввал худи бензолро ба хотир биёрем. Барое ки мо гуфтем ҳалқаи бензоли C6H6. Инҷо як атоми гидрогенро мегирем, ба ҷояш якто OH пайваст мекунем. Шакли структурияш бошад чунин аст: ҳалқаи бензол, инҷо атомҳои карбон аст, карбон, инҷо OH меояд, яъне ин худи фенол астай. Боз метавонем мо фенолҳои як атома ба як фенол тамом намешавад. Гомолокҳои фенол бисёр ҳастанд. Масалан, метилфенол астай. Метилфенол якто гурӯҳи OH дорад ва якто дигар радикали метил CH3. Рақамгузорӣ дар инҷо аз гурӯҳи OH сар мекунем, чунки гурӯҳи функсионалӣ дар фенолҳо аслан гурӯҳи OH аст. Яъне гурӯҳи функсионалӣ чиз аст? Гурӯҳи функсионалӣ ин як гурӯҳи атомҳое мебошад ки хусусияти як синфро муайян мекунад. Масалан, барои фенолҳо гурӯҳи функсионалӣ OH гурӯҳ ҳисоб мешавад. Барои спиртҳо ҳам OH гурӯҳ ҳисоб мешавад. Фарқи фенолҳо аз спиртҳо гуфтем дар он аст ки фенолҳо OH гурӯҳ бевосита дар ҳалқаи бензол пайваст шудааст. Дар спиртҳо бошад, метавонад гурӯҳи функсионалӣ ба ҳалқаи бензол пайваст нашаваду ба радикалҳо пайваст шавад. Яъне ки ба радикале ки дар он ҳалқаи бензол аст, онро спирт номида мешавад. Спирт номидан мумкин аст. Инҷо рақамгузорӣ аз гурӯҳи OH сар мешавад. Гурӯҳи OH яъне ки гурӯҳи функсионалӣ якум карбон ҳисоб мешавад, ин дуюм. Значит инҷо хонда мешавад ду метилфенол ё ин ки ортокрезол. Яъне ки метилфенол номи дигари таърихиаш гӯем, номи химиявиаш метилфенол, номи таърихиаш крезол, яъне крезолҳо. Инҷо се намуд крезол мешавад. Орто мета пара, вобаста ба мавқеи радикали метил, яъне ки агар ки дар дуюм бошад орто, дар сеюм бошад мета, дар чорум бошад пара. Боз аминро метавонем ҷояшро, мавқеашро иваз кунем. OH радикали CH3 дар инҷо биёяд. инҷо се метилфенол мешавад. се метилфенол ё ин ки метакрезол, мкрезол ва пас охиронаш бошад, метавонем ҷояшро боз мавқеашро алиш кунем.
дар ҳолати чорум. инҷо мешавад 4 метил фенол. 4 метил фенол ё ин ки паракрезол. ин гӯем изомерҳои ҳамин чӣ мешавад? Метил фенол. боз ғайр аз якта метил метавонад ду то радикали метил бошад ё ки этил бошад, фарқ надорад. Мисол меёрем. Масалан OH гурӯҳ дар ҷояш месад. OH гурӯҳ якта OH бошад. Ин фенол як атом аст. Якта метил дар инҷо аст CH3, якта дигар боз дар инҷо метавонад шавад CH3. Рақамгузорӣ аз тарафи гурӯҳи OH сар мешавад гуфтем. Ба тарафи наздиктарин меравем. 1 2 3 2 3 мешаванд. 2 3 2 ва 3 диметил мешавад дар инҷо. Диметил фенол. боз метавонем ҷои яке аз радикалҳоро иваз кунем. ё ин ки боз масалан радикалро фақат этил гирем. Этил OH. инҷо масалан C2. Телеграм-канали мо дастрас намоед. Ссилкаи он дар описание гузошта шудааст.